салому алайкум дӯстони азиз, шоматон ба хайру шодӣ бошад. Як хушхабар дорем ба муҳоҷирон ва мо тоқа накардем ки то ахбори фардо ки дар шабакаи Тоҷикистон 24 манзур мегардад, ин хабарро баъд дар он ҷо пешниҳод кунем. Хушхабар ин аст ки агентии авиасияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ширкатҳои ҳавопаймоии Федератсияи Русия дархост намуд ки нархҳои чипта дар доираи арзиши аслӣ танзим карда шуда, арзиши чипта поён фароварда шавад. Дар ин асос ширкатҳои ҳавопаймоии Федератсияи Русия, Сибир ва Уральские авиалинии ва Ямал ба мактубҳои расмӣ ба дархостҳои агентии авиасияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон розигии худро баён намуда, ҳамзамон қайд намуданд ки минбаъд нархи чиптаи ҳавопаймоиро ба самтҳои гуногуни Федератсияи Русия на беш аз $500 ИМИА ба фурӯш мебароранд. Вобаста ба ин хоҳишмандон ва шаҳрвандони кишварамон метавонанд ба нуқтаҳои чиптафурӯшӣ муроҷиат намуда, аз ин ширкатҳои номбурда бо нархи муқаррар гардида чипта харидорӣ намоянд. Дар сурати мушоҳида намудани ҳолатҳои беасос боло бурдани нархи чиптаи ҳавопаймоӣ аз ҷониби нуқтаи фурӯши чипта аз арзиши муқаррар гардида болозикр, яъне агар аз $500 зиёд фурӯхтанд, шаҳрвандон метавонанд ба рақамҳои боварии авиасияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 2385334 муроҷиат намоянд. Инчунин аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки ҳангоми харидорӣ намудани чиптаи ҳавопаймоӣ ҳатман расиди он, яъне ки чек талаб карда шавад ва дар сурати пешниҳод накардани расид чипта харидорӣ накунанд, зеро ки агар пагоҳ ягон мушкил пешашон омад, онҳо метавонанд ки чекро ҳамчун факт истифода баранд. Ба ҳамаи шумо сафари нек хоҳонем ва бигзор дар ҳар ҷое ки бошед бо ёди ватан бошеду саломат бошед. Ба саҳифаи мо обуна шавед то аз хабарҳои бештару фаврӣ огоҳ бошед.